Салом, дӯстони гиромӣ, ҳаводорони забонҳои хориҷӣ, хушомадед ба канали Дунёи забонҳо. Hello everyone and welcome to our channel Language World or Дунёи забонҳо. Оилаи тоҷик дар Москва, ассалому алайкум. Ва алайкум салом, хуш омадед. Мама блогер ТЖ, якум лайк, ташаккури зиёд барои лайктон, хуш омадед. Мама блогер ТЖ, салом бори дигар, ва алайкум салом, хуш омадед. Оилаи тоҷик дар Москва, дуюм лайк, устод, саломат бошед, ташаккури зиёд, хуш омадед. Хоб, эфир набаромад ку. Оилаи тоҷик, хоб, хондем. Фирӯза Ҷабборова, салом, якум, якум дигар нафаҳмидам, якум дигар. Ва алайкум салом, Фирӯза Ҷабборова, хуш омадед. Нав ба фикрам чӣ карден аст, Фирӯза Ҷабборова, шумо обуна шудем, дидам, ташаккури зиёд. Агар блогер бошед, мо ҳам дастгиритон кунем. Агар ягон касе дар ҳамин ҷо бошед, ки ба дидим каналтон омода бошед, ташаккури зиёд. Зиндагӣ зебо, салом, дуюм лайк, ташаккури зиёд, ва алайкум салом. Сообщество кардам, муаллим, саломат бошед, ташаккури зиёд. Ман блогер ТЖ, Дилшод ТЖ, ассалому алайкум, чорум лайк ман, ва алайкум салом, хуш омадед. Хоб, нав баромад эфир. Хоб, оилаи тоҷик, оилаи тоҷик дар Москва, имрӯз навбате ки имрӯз аз дастгирии апай Басирай, апай Басир 91, дастгирӣ барои обуначиёшон, масалан, агар дар сообщество монданӣ бошед, аз тамошои плейлистҳо навбати Дунёи забонҳо, агар бихоҳед. Ма блогер ТЖ, Дилшод, созен, хубен, чӣ ба дигар эфирро намерен? Очаи Сумайяхон, салом, ҳама каса нағзен, созен? Ва алайкум салом, хуш омаден, очаи Сумайяхон. Ма блогер ТЖ, ина омад чиш сообществоаш. Ҷияни холаҷоном, панҷум лайк, устод, саломат бошед, ташаккур. Яқубҷон, бародар Яқубҷон, ташаккури зиёд. Фею, салому алайкум, ва алайкум салом. Оилаи тоҷик дар Москва, иншоалло маҳаллӣ бо ду телефон мемонам, саломат бошед, ташаккури зиёд. Блекси, салом ака, панҷум лайк. Фею, шашум лайк, ташаккури зиёд. Ман блогер ТЖ, бинем, чӣ навишта устод дар сообщество ҳозир. Саломат бошем, ба шумоам ташаккур. Хоб, бидавен, дарс хонен, қафо намонен, нодонак нашем. Бо раҳмат, апай ман блогер ТЖ, раҳмат, саломат бошед. Хоб, манам бо ду тел мемонам, саломат бошед, ташаккури зиёд. Фирӯза Ҷабборова, ман имрӯз бо ду телефон плейлистотона мемонам, ташаккури зиёд. Фирӯза Ҷабборова, шумо одами нав ҳастед дар дарсҳои мо, яъне ба хотири мепурсам, ки агар масалан блогер бошед, мо ҳам дастгиритон кунем, подписаться кунем, яъне, лекин агар Ҳамчун барои дастгирӣ омада бошед ё ки барои дарс, ташаккури зиёд. Ҷияни хонум оила, мама, ҳай. Раҳимов 1505 даҳум лайк. Ташаккури зиёд, бародар Раҳимов. Оилаи тоҷик дар Москва. Мама блогер, салом, хоҳарҷон. Дина 3 рӯз буд, телефонам мондам, хоҳарҷон. Ай шумоя. Дилшод, апаи Ширин, раҳмати калон, ман соз ҳастам. Шумо чӣ, апаҷон? Раҳмат, ки мепурсед. Ман омадам ку ба эфиро, просто телефони ман заряд надошт, бо телефони модарҷонам омада будам. Хоб, ҷиян, салом, блогер, шумо, мама, бачаи хираям, мама, бачаи хираям. Мама блогер, Дилшод, раҳмат, раҳмат. Даро як навис, ман хурсанд мешавам. Хоб, аз ман ҳечи боло нарафтак. Лекси муаллим, ман ҳам иншоалло плейлистатона мемонам. Саломат бошед, ташаккури зиёд, Лекси ва дигарон. Куртаҳои миллӣ, ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Хуш омадед, куртаҳои миллӣ. Ташаккур барои омадантон. Дилшод, майли шафаҷон, Ширин, баъди эфир ҳатман меом менависам. Мама блогер Теҷа, апаи Фирӯза, шумо канал доред? Куртаҳои қадима, ҳай. Мама блогер, хоб, раҳмат. Муаллима фаромӯш кардам, чӣ ҳол доред, муаллимҷони азиз? Шукри худо, хубем, тенҷем. Шумо созен, тенҷен, Дилшод? Саломат бошед, ташаккур барои президентон. Ман блогер Теҷа, муаллима дар худ ба худ одам подписатсия кестан. Ҳами хелеҳо, ҳами ҳазор ки бигзарӣ, баъд оста омадан мегиранд хучо. Ба фикрам қиниш то ҳамун ҳазорае. Ман соз ҳастам, муаллим, раҳмати калон. Саломат бошед, муаллим азиз, азизтарини шумо, муаллимҷон. Ташаккури зиёди, болои бад набардорем, ки ҳавои бад нагирем ба. Гуфтем устоз нагин, устоз нагин, аз устоз муаллимҷон дагзаштен, ҳамун муаллим кифоя аст, ё ки як бародар масалан гӯен, ё ака ё додар, калон бошем, масалан метавонед додар гӯен. Зиқ нашед, муаллим, иншоалло то соатҳо ҷамъ шидана ҳазор мешед. То ҳастам дастгирӣ мекунанд. Саломат бошед, ташаккури зиёд. Ҷияни холаҷон, устод чандта рафт баъди реклама, ақаллан 3-4 та рафт. Бале, бале, чилу чанд будем, 41 будем ба фикрам, ё 42 будем, ҳозир 50 чанд шуд ба фикрам, 51 ё 52 шуд, хеле омад. Ташаккури зиёд ки бародар Яқубҷон. Мариш муаллимҷон, бахшиш, Блекси, акаи Дилшод, раҳмат, соз ҳастем, шумо чӣ ҳол доред? Дилшод нафаҳмидам. Хуб, дӯстони азиз, як эълон дорам. Эълон намедонам, эълонаш бигем ё ягон дастгириш бигем. Масалан, касоне ки аз 1000 боло шудагиянд. Хоб, яъне ман ҳозир нигоҳ кунем ки ҷа дар списка масалан навбати ман 16, 17, 18, яъне пага то бегарам навбати мо аст. Яъне метавонам ки дар рӯзи навбат ман ва дар дигар рӯзҳо ҳам мисол гап ба як телефон аз як каса тамошо кунам ва як компютер, яъне ки имкон дорам ки тамошо кунам аз дӯстдора. Касоне ки аз 1000 боло ҳастанд, касоне ки аз 1000 боло ҳастанд, агар як видео кунанд ки видеои рекламавӣ, масалан канали моро як видео кунанд, реклама кунанд, партоянд ва мо омода ҳастем ки тамоми плейлистҳошонро тамошо кунем. Ҳамира касоне ки мехоҳанд ба дигарон расонед ки касоне ки аз 1000 боло ҳастанд, аз онҳо як видео, як видео, видеои рекламавӣ ва дар сообществоашон мемонанд ё ки ҳамон хел мемонанд дар каналшон, ҳамон видеоро мо омода ҳастем ки плейлистҳошонро, тамоми плейлистҳошонро тамошо кунем. Хоб, муаллим, ин куҷо шуд? Бахшиш, комментаро боло рафт, ай сер гапи мона. Имрӯз манам чанд каса гуфтам, шудак муаллим. Саломат бошед, ташаккури зиёд. Марьям ТВ, ассалому алайкум, ва алайкум салом. Ассалому алайкум салом. Дилшод, раҳмат, Фарҳодҷон. Фею муаллим, ин аз рӯи муҳаббат аст, ки ҷон мегӯянд. Ина Дилшод додари манаю шуморо ҷон мегӯянд. Саломат бошед. Медонам, аз рӯи муҳаббат, аз рӯи мақсад эҳтиром ай. Хуб, ташаккури зиёд. Яъне доим ҳами табиати инсон ҳами хеле, ки вақте бисёр таърифш кунам, баъд бососам хе боло мерава, яъне дига аз худ мерава масалан. Ба ҳамин хотир яъне нагем беҳтара, яъне муаллими тоқа гӯем беҳтара ё ки акаю додар. Хоб, Дилшод ҷиян, холаҷонам, шумо дарс мекунед? Хоб, ман мекунам, муаллим. Хуб, ина ягон видео рекламавӣ кунед, мисол гап, мо аз шуморо тамошо мекунем. Шумо яъне чанд плейлисте дошта бошед, мо тамошо мекунем. Не, касе ки кард видео, ссылкаша роӣ кунед, ки мо бохабар шем, яъне ки видео кардагия, мо плейлистошонро тамошо мекунем, сурат мегирем, дар Инстаграм дошта бошем, дар Инстаграмшон роӣ мекунем. Худоро шукр, устоз, шумо чӣ ҳол дорен? Апаҷон Сумая, Дилшод. Хоб, ман блогер, ма доим. Хоб, ман видеоро дар назар доштам, апай ман блогер тж. Яъне ташаккур, ки доим сообщество мемонен, аммо видеоро дар назар доштам. Хоб, ҷияни холаҷонам, бародари ҷунам, эълони марам хонен. Ҳамаи катбонаҳоро видео тайёр дорам, бигӯен мада коммент монанд, баъд нагӯен чӣ да ман нестам, бачаи хираи нагӯен. Иншолло, ки ҳама фаҳмиданд. Катбонуҳо, касоне ки катбону ҳастанд, пухтупаз доранд, хостан дастархони зебо ҳам инҷа аст. Ина бо ки аст? Ошхона бо бисмиллоҳ ҳаст. Хуб, хуб, дигар номҳои ҳамаро нагирем, мақсад вақт меравад. Метавонем, ки дар бародар ҷияни холашда бинависен, рекламатон мекунем. Фею, не, не, муаллими мо италӣ нест. Саломат бошед. Ман додарам Дилшод, ман додарам Дилшод ном дора, 16-сола. Барои ҳамин мегӯм, ки Дилшод додарам. Саломат бошед. Дастархон таҷики, салом ба ҳаматон. Ва алайкум салом, хуш омадед. Хуб, дигар ба ҳамин қатӣ мегзарем дар китоб, агар иҷозат боша. Хоб, хоб, дар мавзӯи чӣ ҳастем? Adverbs, яъне зарфҳо, adverbs of frequency, зарфҳои такрорӣ. Муаллим, ман як челлендж тайёр карданӣ, марду зан боша, мегӯм, чӣ мегӯем, ки розӣ? Хуб, ин ҳаминҷа эълон, бародаро, хоҳаро, апаҳо, модаро. Мама блогер ТЖ як челлендж ташкил карданӣ аст, марду зан. Яъне хоб, ягон кас розӣ боша, даст бардора. Ва мардҳо ба фикр розӣ мешаванд, аммо занҳо намедонам, розӣ мешаванд, намешаванд. Шояд баъзеҳошон, мисли гап, дар чизи мардҳо намедонам, хай ку розӣ бошанд. Мисли гап, ки мардҳо ҳамеша розӣ мешаванд, фақат гап дар занҳо аст. Занҳо, хоҳаро, бонувон. Хатлон 03 ТЖ, 12 лайк. Салому алайкум, бародаро. Ва алайкум салом, хуш омадед, ташаккур барои лайк мондантон. Мавзӯи дарси имрӯза adverbs of frequency, давоми ҳамон мавзӯъ аст, яъне зарфҳои такрорӣ. Расидем дар инҷа. Хоб, инҷаро дирӯз гирифта будем ва аз инҷо шурӯъ мекунем. Хоб, ин ҳичи безеб не, не, ман зид нестам, ман ягон чизе гуфта нест, фақат хоҳаро, модаро агар розӣ бошанд. Хоб, дӯстоне ки таваҷҷӯҳ ба забони англисӣ доранд, лутфан диққат диҳед. Read and write, яъне бихон ва бинавис. What do you do in your free time? Яъне дар вақтҳои холигӣ шумо чӣ кор мекунед? Дар вақтҳои холигӣ шумо чӣ кор мекунед? Дар ин ҷо як ташро худаш кор кардааст. Камтар дига поён биёрем. Хоб, дар ин ҷо як ташро худаш кор кардааст, мегӯяд ки Peter usually visits a friend, he sometimes read comics. Яъне мегӯяд Петер ғолибан дӯсташро зиёрат мекунад, вай баъзе вақт маҷаллаҳои шавқовар мехонад, хандаовар, масалан мазҳакавӣ. Ба камкам апатам бале бале кун, ақаллан ҳамун 50-ра тақсим кун. Рости фею нафаҳмидем, ира дар ҷавоби кӣ навиштагием. Дар телефон моз нигаҳ кардем, ай телефон 4 коммент диёрай, тамом. Ин ҳечи безеб нест, амик диёрай, баъд дастархони зебо чӣ челлендж бошад, ман блогер дар ҷои як челленҷи беҳтарин ва гапи шумо фею. Хоб, нигоҳ кунем, як ташаккур кардааст usually ва sometimes ва қатори Петра нигоҳ кунем. Петр яъне usually visit a friend, usually visit a friend ва дар ин ҷо sometimes read comics. Ба ҳамон хотир аз ин ду ибора ва ин зарфҳои такрорӣ usually sometimes шид як ҷумла. Хоб, аз шумо хоҳиш мекунем рақами 2, 3, 4-ро нависен, рӯй кунем. Фею Дилшода гуфтам, муаллим, салом, саломат бошем, ба хайр иншоалло. Black Sea дуюм. Sylvie, Sylvie хоб always listen to music, she never watch TV. Хоб, як лаҳза. Sylvie always listen to music, never, she never watch TV. Бале, дуруст, беҳтарин. Ташаккур, Black Sea. Ташаккури зиёд. Хоб, Дилшод Теҷа ҳамҷа ҳастем. Дилшод Теҷа, апай очаи Сумайяхон, бо кӣ буда иҷа дарсҳои гузашта ҷавоб медоданд? Хоб, ҳар касе ки бошад, яъне шарт нест номошона мисол гап бигирем, ҳар касе ки омода ҳастанд ки тамрин кор кунанд, марҳамат бифармоянд. Дилшод Теҷа, Sylvia always listen to music, she never watch TV. Бале, беҳтарин. Фею навис, бо ман хурсанд мешавам ки додарам суроғ дора мара. Хоб, Силвира кор кардем, Крис, Крис дӯстон, нависен, нависен, яъне забонро ҳамин хел ёд мегирем, фақат ба нигаҳ кардан ёд намегирем. Яъне то чанде тамрин зиёд кор кардем, то чанде homework зиёд кор кардем, ҳамон қадар хуб ёд мегирем. Вақте ки менависем, рӯй мекунем, бо ҳамроҳ худтон як бор бихонем. Яъне вақте мехонем, якум фоида тарзи хондана ёд мегирем, дуюм фоида гӯштон ҳамон чиза мешунава, аллакай тарзи гапзанитон ҳуй мешава, сеюм фоида тарзи навиштана ёд мегирем. Баъзеҳо англисиро дарс метиҳанд, яъне забони англисиро бениҳоят хуб медонанд, аммо вақте ки мегӯяд ки як ҷумла бинавис, як ҷумла навишта наметавонад баъзеҳо. Яъне ҳамаро дар назар надорем, яъне баъзеҳо, масалан вақте мегӯяд як ҷумла бинавис, мисол гап sometimes-ра шояд ки а бинависад, дар сурате ки дар ҷо о аст, соме тимес, агар тоҷикӣ бихонем соме тимес, яъне. Аммо sometimes вақте мегӯй а менависаш, some ира наменависа, мисол гап. Ба он хотир тамрин кор кардан бениҳоят фоидаҳои хуб дорад. Black Sea. Chris often skate in the park. He sometimes plays computer games. Як лаҳза тафтиш кунем. Chris often skate in the park. He sometimes play computer. Ки Black Sea, he sometimes plays мешавад. Plays, plays ва skates мешавад. Skates. Хуб, дар инҷа намондааст. Skates аммо дар замони present simple қарор дорем мо, ба ҳамон хотир феълҳо s мегиранд. Black Sea. Яъне ихел мешавад. Chris often skates in the park. He sometimes plays computer games. Ихел. Дилшод Теҷа, Chris often skates, ишам ҳам хел. Skates мешавад. Skates in the park in he sometimes plays мешавад. Plays computer games. Дилшод Теҷа чорум. Victoria usually go out with friends. She never stay at home. Goes мешавад ки goes, goes. Goes мешавад. Хуб, дар ин ҷадвал шакли сеюма намондааст, ба хотире ки як ҷадвал аст, ҷумла нест, яъне вақти кор кардан бояд ки монем. Масалан, ҷумлаи якума нигоҳ кунед. Peter usually visits, s дорад. Visits a friend. He sometimes reads, reads, reads. Хуб. Дилшод J. Chris often skates in the park. He plays computer games. Бале, дуруст шуд. Саид Куллоб, ассалому алайкум ва алайкум салом. Хуш омадем, бародар Саид. Яи Пенза мегиранд. Шом бахайр, дӯстон. Шоми шумо низ ба хайру шодӣ бошад. Апай Пенза, хуш омадем. Лекси, Chris often skates in the park. He sometimes plays computer games. Дуруст шуд, беҳтарин. Хуб, чорум. 15-ум лайкҷон, сӯхтем, сӯхтем. Насӯзен, насӯзен. Обод бошен, саломат бошен. Чорум. Виктория. Феълҳое ки дар ҷадвал ҳастанд, инҳо шакли сеюм мегиранд. Шакли сеюмро медонед, яъне he, she, it шакли сеюм мегиранд. Лекси, яи Пенза мегиранд. Дӯстон, ҳама каса сӯзен, иншоалло. Шукри Худо, хубем, тенҷем. Шумо сӯзан, апай Пенза. Лекси, Виктория. Хоб, Виктория ки Блекси бо си навишта мешавад. Вик си си. Виктория usually going out. Going out намешавад ки, Блекси, goes мешавад. Goes. Goes out. Goes out with friends. She never stays мешавад. Stays at home. Stays. Хоб, Дилшод J. Victoria usually goes out with friends. She never stay at home. Дилшод J, stays, stays мешавад at home. Хоб, як Пенза мегӯяд, дарсро давом диҳед, ҷавоб надиҳед. Хуб. Хоб. Блэкси, Victoria usually goes out with friends. She never stays at home. Бале, дуруст шуд. Ҷумла дуруст шуд. Ташаккури зиёд. Хоб, меравем ба суроғи дигар тамрин. Инҷоро нигоҳ кунем. Present simple adverbs of frequency. Яъне замони ҳозираи давомдор ҳамроҳи зарфҳои такрорӣ. Хоб, look at exercise 3 on page 53. Яъне мегӯяд ки ба машқи сеюм дар саҳифаи 53 нигоҳ кунед. Write questions and answers ва саволу ҷавобҳоро нависед. What do you they do in their free time? Онҳо дар вақтҳои холигӣ чӣ кор мекунанд? Яъне ҳамун ҳамин чиро дар назар доранд. Ҳамин ҷадвал, масалан, ҳамин ҳозир кор кардем, ҳаминро дар назар доранд. Хуб, кадомеш дар ёдтон монда бошад, метавонед ки бинависед. Аммо дар ёдтон намонда бошад, дигар калимаро ҳам бинависед, мешавад. Алмуҳим, ҷумла аз рӯи грамматика дуруст бошад, шуд. Хоб, якумаш худаш кор кардааст. Sylvie listen to music always. Нигоҳ кунед, ардалаш овардааст дар инҷа. Ардалаш. Ва инҳоро мураттаб кардан дар кор, ба тартиб кардан дар кор. Ҷумлаи саволӣ аст. Дар ахир нигоҳ кунем, ҳар як ҷумла даст аломати савол мондагӣ аст. Sylvie listen to music always. Ҷумлаи саволӣ чӣ хел мешавад? Does Sylvie always listen to music? Yes, she does. Yes, she does. Куҷо нигоҳ кунем? Sylvie always listen to music. Бале, дуруст аст. Хуб, ин ҷавобошон муҳим нест, дуруст бошад ё нодуруст, алмуҳим аз рӯи грамматика дуруст бошад, шуд. Аз рӯи маъно боке надорад. Рақами 2, 3, 4, 5, 6 рафтем. Якчанд комментариро нахондем, маъзарат. Ошхона ба бисмиллоҳ, салому алайкум ва алайкум салом. Хуш омадем, Дилшод J. Victoria usually goes out with friends. She never stays at home. Бале, дуруст шуд. Ошхона ба бисмиллоҳ, бахшиш, дер кардам. Боке надорад. Хуш омадем. Дастархон зебо, хуш омадем, апаҷон Пенза. Дилшод J. Does Victoria often skate? Хоб, does Victoria often skate in the park? No, she doesn't. Хоб, бале, дуруст аст. Аз рӯи грамматикӣ ҷумла дуруст аст. Lexi, does Victoria often skate in the park? No, she doesn't. No, she doesn't. Бале, дуруст аст. Дуруст. Рақами се. Time is gold. Does Victoria often skate in the park? Does Victoria often skate Skate in the park. Ки time is gold, вақте ки феъли ёридиҳанда does дар аввали ҷумла омад, пас феъл шакли сеюм намегирад. Масалан, skates намешавад дигар. Skates намешавад дигар, skate мешавад. Ба хотири чӣ? Ба хотири ҳамон s ки дар ахири феъл меояд, аллакай дар аввали ҷумла омад, яъне does. Дар асл вай do аст, яъне do. Do you, масалан, do you савол мегузорем. Do you play basketball, масалан. Аммо вақте ки does шуд, аллакай ҳамон s ки дар ахири феъли шахси сеюм меояд, дар аввал омад. Дигар ниёз ба овардани s дар феъл нест. Яъне тарзи дурусташ ин хел мешавад. Does Victoria often skate in the park? Ин хел мешавад. Хоб, Дилшод Теҷи, does Chris sometimes play computer games? Yes, he does. Бале, дуруст. Дилшод Теҷи, дуруст. Ошхона бо бисмиллоҳ. Хушбахт бошед, хушбахт бошед, зебоҷон. Black Sea, does Chris sometimes play computer games? Yes, he does. Бале, дуруст шуд. Рақами 4. Хоб, Дилшод Теҷи, does Victoria usually stay at home? No, she doesn't. Бале, дуруст. Time is gold. Does Chris sometimes play computer games? Дуруст. Бале. Яъне аввал феъли ёридиҳанда меояд does, дуюм фоил меояд, Chris фоил аст, сеюм adverbs меояд, яъне зарфи такрорӣ меояд ва чорум феъл меояд. Play computer games дуруст. Black Sea. Does Victoria usually stay at home? Бале, дуруст. No, she doesn't. Бале, дуруст. Хоб, Дилшод Теҷи, does Peter always watch TV? No, he doesn't. No, he doesn't. Бале, дуруст. Does, хоб, феъли ёридиҳанда, Peter фоил, always зарф, watch феъл, TV исм. Бале, беҳтарин. Time is gold. Does Peter always watch TV? Бале, дуруст. Ташаккури зиёд, Black Sea, Дилшод Теҷи, Time is gold. Хоб, марҳамат кунед. Рақами 5 гуфтем, а? Рақами 6. Black Sea. Peter always watch TV. На, ки Black Sea, феъли ёридиҳандаро дар аввали ҷумла фаромӯш кардем. Феъли ёридиҳандае ки ҷумлаи саволӣ месозем. Ҳамонро бимонед дар аввал, як бор дигар нависем, рӯй кунем. Роҳ ба сӯи ҷаннат, Ҳабибулло. Hello everyone. Hello, hello, welcome, Ҳабибулло. Куҷо шудем? Як пайдо шуда будем, бо машғулен чӣ? Хоб, хуш омадем ба ҳар ҳол. Дилшод Теҷе, does Sylvie often go out with friends? Yes, yes, she does. Бале, дуруст. Does феъл ёридиҳанда, Sylvie фоил, often зарфи такрорӣ, go out феъл with conjunctions ва friends исм, яъне. Time is gold. Does Sylvie often go out with friends? Бале, дуруст. Black Sea, does. Бале, феъли ёридиҳанда does дар аввал меояд. Шумо аз ҷумлатона биёвем. Does Peter always watch TV? Бале. No, he doesn't. Бале, дуруст шуд. Рақами 6-ам кор кардем. Мерем ба поёнтари. Хоб. Read and complete the dialogues. Яъне бихон ва комил кун, пурра кун ин муколамаро, ин диалогро. Хоб, Dev, my cousin Ralph never gets up early in the morning. Ин ҷумла аллакай ҷумлаи хабарӣ шуд, тасдиқӣ шуд ва аллакай кор кардагӣ аст. Аммо ҷумлаи корнокарда чӣ хела? My cousin Ralph get up never. Яъне инҳо аралаш омадагӣ ҳастанд. Пас инҳоро дуруст кардан дар кор, мураттаб кардан дар кор. Ва Зоя мегӯяд ки what time does he get up? What time does he get up? Яъне соати чанд мехезад вай аз хоб? Хоб, дар ин ҷо бояд нависем. Хоб, бо ҳам кор мекунем. Дуруни қавса нигоҳ кунем. He gets up usually, инҳо аралаш омадагӣ ҳастанд. Хоб, фақат шумо нигоҳ кунед, ки якум дар ҷумлаи тасдиқӣ якум фоил меояд, дуюм зарфи такрорӣ меояд, сеюм феъл меояд. Ана мисол фаромӯш накунед. Ё экрани телефони мо часпидагия, ё ки коммент нест. Як лаҳза бинем ку. Не, сар шуд. Хоб, рақами 2. He usually gets up. Хоб, як лаҳза. He usually gets up. Хоб, нодуруст ай. Black Sea, як камтар дигар таваҷҷӯҳ кунем, ки he шахси сеюм аст. Time is gold. He usually gets up. Time is gold, шумо низ як камтар таваҷҷӯҳ кунем, ки шахси сеюм аст дар ин ҷо ва ҷумлаи тасдиқӣ аст, ҷумлаи хабарӣ аст. Масалан, Дилшод ТJ, he usually gets up at 12 o'clock. Бале, беҳтарин. Black Sea ва Time is Gold, нигоҳ кунед, Дилшод TJ дуруст навиштанд, яъне gets up, gets up. Барои чӣ gets up омад? Барои ки ҷумлаи хабарӣ аст, ҷумлаи тасдиқӣ аст ва шахси сеюм аст. Хоб, Time is Gold, he usually gets up. Бале, дуруст шуд. Toj Vlog, hello everyone, how are you? Teacher, do you have German lessons? Hello, Toj Vlog, not for now, but in future I want to teach German lessons. Okay, роҳ ба сӯи ҷаннат, Ҳабибулло. He gets up usually at 20 at 20 o'clock and 12 шояд бошад, 12, бале. Аммо нигоҳ кунем, аввал he меояд, бале, дуруст, фоил аст, ҷонишини фоилӣ, аммо феъл баъд аз зарфи замон меояд, зарфи такрорӣ меояд. Масалан, he usually gets up at 12 o'clock, ин хел. Black Sea дуюм, he usually gets up, бале, дуруст шуд. Дилшод сеюм, morning, he never goes to bed before 5 in the. Хоб, як лаҳза, рақами 3, morning. Савол чӣ буд? Does he go to bed late too? Яъне мегӯяд, ки оё вай хеле дер ба хоб меравад? Хеле дер, яъне ба хоб меравад. Хоб, morning танҳо намеояд дар инҷа. Ки Дилшод TJ, ин morning давоми ҷумлаи инҷо аст. Масалан, to bed before 5 in the morning, ин хел аст. Аммо дар ҷои холигӣ бояд he go never бояд биёяд. Ҳамин се ҷумла бояд биёяд дар ҷои холигӣ, дар ҷои холигӣ. Хоб, Black Sea, Дилшод TJ, Black Sea, he never goes, he never goes to bed before 5 in the morning. Бале, дуруст шуд. Black Sea, беҳтарин, ташаккури зиёд, беҳтарин, дуруст шуд, Black Sea. Хоб, дастархон зиёд мо ҳамиҷоем, ташаккури зиёд. Али Хират, хуш омадем, бародари азиз Али Хират. Usually he gets up, usually he gets up. Бале, he usually gets up мешавад. He usually gets up, якум фоил меояд, дуюм зарфи такрорӣ меояд, сеюм феъл меояд ва чорум боқимонда давоми ҷумла меояд. Time is gold, he goes never, he goes never to bed before in the morning. Бале, дуруст шуд. Time is gold, дуруст, беҳтарин. Toj Vlog, okay, thanks, you're welcome. Islam man, салому алейкум, how are you, brothers Muslims? Muslim, ва алейкум салом, we are okay, and you? Ислам Иман, Дилшод TJ, фаҳмо муаллим, лекин ма фаҳмо, лекин ма донистам. Дилшод TJ, бале, яъне савоз бес ку, саволи кадом буд? Morning. И телефон да успеть накунем, боло меравам. He never goes to bed before. Бале, Дилшод TJ, дуруст аст, фақат ҳам калимаи morning дар ахири ҷумла меояд, тамом, дуруст аст, боқимондааш дуруст аст. Бале, Дилшод TJ, фаҳмо. Хоб, Семия TJ в России, 17-ум лайк. Салому алейкум, ва алейкум салом, ташаккур барои лайктон, хуш омадед. Ва Дилшод TJ, you always go to bed at 9 o'clock. Чандум аст? You always go to bed. Рақами 2 аст, рақами 2 4. Бале, дурустай ки. Дилшод теҷа 4 дурустай. Ман блогер теҷа муаллим 4 подписчиктон ҷамъ кардам. Ҳозир бо мерам ҷамъ кунем муаллим, агар иҷозат бошад. Ба ҳазор равем ки ман блогер теҷа. Ба ҳазор. Али Хират never he goes. He never goes мешавад Али Хират. He дар аввал меояд, фоил дар аввал меояд, зарфи такрорӣ дар мобайн меояд, баъдан феъл меояд. Дилшод теҷа at. Хоб, Black Sea чорум. You always go to bed дуруст, роҳ ба сӯи ҷаннат. Never he got to bed. Аввал ҷонишини шахсӣ меояд ки роҳ ба сӯи ҷаннат. He never goes, ихе мешавад. He never goes to bed before 5 in the morning. Баҳодур ТВ салом ба ҳама, ва алайкум салом, хуш омадед. Ислам Иман, алҳамдулиллоҳ, all is good. All is good. Хоб, all are good намешавад ки Ислам Иман, all are good. Шакли ҷамъ. Хоб, time is gold. You always go to bed. You always go to bed. Бале, бале, ана акун дар you дигар s намегирад. Дар you s намегирад. Дуруст шуд. Муаллим блогер, блогер теҷа муаллим лабай, бифармоед. Ислам Иман 19 лайк bro. Thank you Ислам Иман. Thank you for like. Black Sea панҷум. I sometimes go to bed. Панҷум. No, not always. I sometimes go to bed at 8 o'clock. Бале, дуруст шуд. That's early. Яъне вай барвақт аст. Дилшод теҷа no, not always. I sometimes go to bed at 9 o'clock. Дуруст. Time is gold. I sometimes go to bed at 9 o'clock. Бале, дуруст. Дуруст, беҳтарин. Хоб, рақами 6. Yes, it is, but дар он қавс бояд бинависем. But I get up often. Ана мира. Али Хират always you go to bed. Али Хират, шумо ё амдан менависед намехоҳед ё ки моро ковондестед, на? Хоб, мо чанд бор такрор мекунем ки ҷонишини фоилӣ дар аввали ҷумла меояд. Яъне you, I, you, he, she, it, we, they ҳама инҳо дар аввали ҷумла меоянд. Баъдан зарфи такрорӣ меояд. Яъне always зарфи такрорӣ аст. Баъд аз фоил меояд. Баъд аз фоил баъдан феъл меояд. Яъне мешавад ки you always go to bed. Ин хел навишта мешавад. Time is gold. I often get up. Бале, but I often get up at 6 o'clock in the morning and watch TV cartoons on TV. Бале, дуруст шуд ки time is gold беҳтарин, ташаккури зиёд. Али Хират often I get up. Бозам хел навиштан. Хоб, Лекси I often get up. Бале, дуруст ай Лекси, I often get up. Дилшод теҷа yes it is, but I often get up at 6 o'clock in the morning and watch TV cartoons on TV. Бале, дуруст шуд. Роҳ ба сӯи ҷаннат. I often get up at 6 o'clock in the morning. Бале, дуруст шуд. Беҳтарин, ташаккури зиёд. Хоб, дар ҳамин ҷа чанд қад дига монд? Як саҳифаи дига монда. Ҳамин қадар бас ба фикрам, 40 дақиқа шид. 40 дақиқа шид. Агар хоҳиш дошта бошен, барои ман мушкил нест, ман вақт дорам. Лекин агар хаста шуда бошен, инша бо пука мегирем. Ку чӣ мегӯен? Яъне як тамрин, ду тамрин дига монда. Агар бигӯем ки мегиремаш, мегирем. Агар бигӯем ки пага мегирем, хуб пага. Ҳар тарзе ки дӯст дорем. Хоб, роҳ ба сӯи ҷаннат. We have time. Окей. Баҳодур ТВ ягон муаллим нест, ай синфи якум нишон диҳад. Синфи якумам нишон метаҳем ки Баҳодур ТВ агар дарсҳои онлайнӣ фуратон, масалан, через Skype ҳам ҳаст. Яъне эфирҳое ки мо ҳозир рафтеста, инам ҳаст. Ва агар фуратон аз ҳамин канали Дунёи забонҳо масалан бидроем, плейлист бидроем. Плейлист, хоб, нигоҳ кунед инҷа. Англисӣ барои навомӯзон. Нигоҳ кунед, 30 видео ҳаст барои навомӯзон, барои касоне ки тамоман ҳечро намедонанд, яъне ҳамун синфи як ҳисобш кунед. Англисӣ барои навомӯзон метавонанд, ки ира тамошо кунанд. Ягон кас боша, агар барои худтон дар назар дошта бошед, ки барои фарзандотон, масалан, ира тамошо кунанд. Баъд аз ин метавонанд забони англисӣ аз китоби Интро тамошо кунанд. Баъд аз ин метавонанд, ки масалан, забони англисӣ, эфирҳо аз ҳамин китоби, аз New Grammar Time 1 тамошо кунанд. Хоб, сатҳи агар миёна бошанд, метавонанд дар эфирҳои мо ҳар рӯз иштирок кунанд ё иштирок кунен. Яъне барои ҳама сатҳ, сатҳи аз сатҳи миёна поён ҳаст видеоҳо. Хоб, инро хондем. Лекси имрӯз бас аст. Бале, имрӯз бас аст, кифоя аст. Дилшод муаллим, ба фикри ман кофӣ аст ҳамин қадар дар рӯз. Бале, дуруст мегӯем, ташаккури зиёд. Алихират, often I come home, I feel very tired. Thank you, Alikhirat. You are very good teacher, you are very good person. Хоб, Баҳодур ТВ, гап нест, медуром, мебинам. Хоб, саломат бошен. Дӯстони гиромӣ, ягон пешниҳоду саволҳо бошад, марҳамат, бифармоед. Агар набошад, хоб, эфири имрӯзаро ба ҳамин мехоҳем ба анҷом бирасонем ва боз фардо дар хизмат ҳастем. Фею Раҳмат муаллим, ба ҳамагон шабҳои раҳмонӣ, Худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. Саломат бошед, Фею, ташаккур барои омадантон ва иштирок кардантон. Дилшод Теҷе, муаллим, раҳмати калом, бо дидори фардо, худоҳофиз. Худоҳофиз, Дилшод Теҷе, то фардо саломату сарбаланд бошем. Хоб, ташаккури зиёд, дӯстони гиромӣ. Блекси Дилшод сездаҳум, Дилшод 13, яъне ҷавоб Блекси 13, Time is Gold ҳафт, Али Хират ду, Ҳабибулло як. Беҳтарин, ташаккури зиёд. Хоб, дӯстон, худоҳофизӣ мекунем. Ташаккур аз ҳаматон барои иштироктон ва ба ҳамаро табрик, қарсак. Бале, саломат бошен. Дилшод, баҳотон панҷ, ака. Time is Gold панҷ, беҳтарин. Хоб, дӯстон, худоҳофизӣ мекунем ҳаминҷа, чунки дига наметавонем, ки эфирро давом диҳем, ба хотире ки чихе ино дар пеш бошану мо Эфира давом тем. Хоб, самбуса гармак оварда, ина марҳамат кунем, якҷоя тановул мекунем. Эй мардуми бедор, паноҳтон ба Худо, то дидани дидор, паноҳтон ба Худо. Муваффақу муайяду сарбаланд бошед. Lexi, good night. Thank you, teacher. You're welcome. Good night. Дастони янгам дарда набинад. Саломат бошед, саломат бошед. Хоб, майлиш, дӯстони азиз, эфира қатъ мекунем баъд аз 5 сония.